бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар ноҳияи Шаҳринав вохӯрии роҳбарияти ноҳия бо ҷавонони фаъолу пешсаф ва муваффақу комёб доир гардид. Зимни ҳамоиш гуфта шуд, ки сиёсати давлатии ҷавонон зери роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марҳила ба марҳила амалӣ гардида дар мамлакат ҷиҳати рушду инкишофи ҷавонон ва бо ҳама шароиту имконоти муосир таъмин намудани онҳо қонунҳои амалкунанда ва барномаҳои давлатӣ татбиқ гардида истодаанд. воқеан ҷумҳурии Тоҷикистон давлати ҷавону мустақил аст ва дар баробари ин қариб 70% аҳолиро низ ҷавонон ташкил медиҳанд. Дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат дар самти баландбардоштани мақоми ҷавонон дар ҳаёти ҷомеа, фароҳам сохтани шароити мусоид барои таълиму тарбияи онҳо, илму касбомӯзӣ, аз худ кардани забонҳои хориҷӣ ва технологияи муосири иттилоотию коммуникатсионӣ тамоми шароити зарурӣ муҳайё гардида, ҷиҳати дар амал татбиқ намудани ташаббусҳои ҷавонон заминаи мусоид фароҳам оварда шудааст. ҳама ин аз сиёсати хиратмандонаю варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат мебошад, ки имрӯз дар ҳама қишрҳои ҷомеа ҷавонон чӣ дар соҳаи илм, маориф, тандурустӣ, варзиш аз ҷониби пешвои муаззам ҳама ҷо дастгирӣ ёфта, аз ин имкониятҳо ҷавонони мо самаранок истифода бурда истодааст. ин аст ки ҷавонони ноҳияи Шаҳринав бо дарки баланди миллӣ ва эҳсоси ғамхориҳои пайвастаи давлату ҳукумат дар чорабиниҳои сатҳи баланд аз ҷумла мусобиқаю олимпиадаҳои байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок намуда, сазовори ҷойҳои намоён гардида, парчами Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоштаанд. дар ин баробар таъсиси квотаҳои президентӣ ва пешниҳоди барномаҳои гуногуни таълимӣ, инчунин бо стипендияҳои президентӣ дастгирӣ намудани ҷавонон имкон фароҳам овард, то онҳо мақому манзалати хешро дар байни сокинон пайдо намоянд. тӯли 3 сол мебошад, ки тибқи озмон гирандаи стипендияи президентӣ дар ноҳияи Шаҳринав мебошам. аввало миннатдории самимонаи худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки барои мо ҷавонон чунин шароитҳои мусоидро барои соҳиби касбу кор гаштан ва дониш андохтан фароҳам овардааст. мо ҷавонони саодатманди тоҷик зодаи даврони соҳиби истиқлоли кишвари маҳбубамон, аз муҳаббату самимияти беандозаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста баҳравар буда, пайравии ин шахсияти беназир дар роҳи созандагӣ ва бунёдкории ватани биҳиштосоямон Тоҷикистони азизу маҳбуб то абад боқӣ мемонем. қайд кардан зарур аст, ки ватандӯстӣ ва меҳанпарастии ҷавонон дар давраи муосир аҳамияти хоса касб карда, ҳар як ҷавони бонангу номуси кишварро лозим ва зарур аст, ки ҷиҳати омӯзиши илму дониш, касбу ҳунар машғул гардад, ба арзишҳои таърихию фарҳангии миллат арзгузор бошад, аз гаравидан ба ҳар гуна гурӯҳҳои ифротӣ худдорӣ намуда, зиракии сиёсиро аз даст надиҳад ва дар умум худшиносу худогоҳ бошад. дар фарҷоми чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ба як қатор ҷавонони фаъоли ноҳия сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ тақдим гардида, ҳамзамон ба ин муносибат дар майдони парчами давлатӣ барномаи консертӣ барои болидарӯҳии ҷавонон ташкил карда шуд.